سلام دوستانی عزیز، خوش آمدید به کانال نرختجی. با طلب شما در ناحیه شهرینا مغازه عالمی بامپوشا اومدیم. به شما نرخ‌نوهای چیزهای کریشه، کاتاپول، ونتیلاسیون دماخود، тол, мембро, сайдинг, сафек, новшара, чирписа, снегодержатель ва дигар чизои майдачидошона гап мезанем. Видеоро то охирша тамошо кинед. Дар канал меҳмон бошед, ҳатман обуна шавед ва я лайк қатъи дастгирӣ кинед. дӯстони азиз, нархнаваҳои ҳама чизоро кӯшиш карда ба канал баровардастем. гузаред тамошо кинед. агар ай канал наёфтед ба комментария нависед. ҳама вақт аймо ҳаракат, ай аллоҳ баракат. ай шумо боша якта лайк. дӯстони азиз, рафтем. Mana ani katapalo, misal Женева мегам 50 сол гарантия дорад. Як квадраташ 160 сомон. Ман инам 50 сол гарантия дорад. Ин 130 сомон. Ман анинаш инашам 130 сомонай. Инам 50 солай. Ман инаш 30 солай. 120 сомон. Ман аваяш инашам 30 солай. 30 солай. Ин 95 сомонай. Ман инаш 20 солай, 85 сомонай. Баъд шумо доставка чӣ хела? Доставка мо худмон доставка мекунем. Доставка мекунем. Дуруни намин Шаҳринав доставка. Не, мисоли гап территории Шаҳринав, Душанбе, мисоли гап хад смотря чӣ хели клиент айда. Агар аруи квадратура да чӣ қадar зиёд бошанд, бораш бисёр бошанд, мақсад мо худмон доставка мекунем. Дубора фровараи бор кардан исусу намекунем. Ин димохода ин. Димохода бароси ҳамин вентиляционный димоход меганин. Инаш нархаш 1000 сомон аст. 1000 сомон. 1000 сомон. Ҳамиқа чиз дора бо комплект? Не, ин ҳамиқа комплектация, ҳамин опши ҳамин аст. Ман ин тол дорем, мисоли га ман ин толо 300 сомон. Ман стандарт плюс комфорт классис ҳам инам ҳамчунин. Ё чанд қавай дорад? 15 квадратиям. 15 квадратиям. Ҳамиш мисоли га ман бо ҳаста подкладочный ковёр меган. Ин таги ҳами катапалода истифода бурда мешавад. Мақсад ки як тарафаш латта двухслойни пароизоляция, шумоизоляция, гидроизоляция дорад. Мақсад ина нархаш 355 сомон аст. Квадраташ ё ҳамон як рулонаш. Ин 15 квадрата, 15 квадраташ 355 сомон аст. Мо бо 30 квадрата дорем 1070 сомон аст. Ина подкладочный ковёр меган. Ин як тарафаш мисоли самоклеящий дорад, дигариёш надорад. Ин як тарафаш самоклеящий дорад, бо як тараф фикс классис, да? Мақсад ҳамон фикс классиса гуфтестам. Мақсад ино як рулонаш 30 квадрат дорад. Мақсад 1070 сомон аст. 1070 сомон аст. Ва ман ин индов мегам, индовни ковёр аст. Ин айни катапал аст, да? Мисоли гап катапалда истифода мебарам. Ин 10 метри квадрати аст. Ин мақсад ин 1005 сомони аст. бо маъмани мембрано инам дар ҳамин криша истифода бурда мешавад. мисоли гап трёхслойни ино ҳам се намуда, лекин фарқият талшинеш мекунад. мақсад талшинеш, лекин ҳар сеш трёхслойни, лекин талшини фарқият дорад. мақсад мани мембран ат 130 ел ин мақсад 830 сомон аст. ҳамеш 75 метри квадрати. ат 115 710 сомон аст. баъд инаш ат 90 600 сомони аст. 600 сомони. бо ман инҷа баъаста мембрано ина однослойниам ино садан мисоли гам инам 75 метри квадратиам 355 сомон аст. инаш мисол садаш 80 328 сомон аст. ман ин сайдинго ман ҳами сайдинг мана 1 2 3 4 намуд сайдинг дорем. ин як донеш мисоли гап 0,61 метри квадрати. ино 3 метраям 20 ба 3 ам. мақсад ин як донеш 55 сомон аст. бо ман инҷа ба сафито дорем. сафид меган мананина. ман ина сафид. мақсад сафидо ино 0,1
9 метри квадрати ино ҳам 3 метраян бараш 35 айда 35 3 метрая ин шоколад ниёш федаш мисоли гап разница мекунад мақсад нархраш ани сафедаш 100 сомония ани коричневеш 120 сомони новшаҳрҳо серия люкса ино мисоли гап 3 раза прашнее чем металлический меган ба забони русия мисоли гап сифаташ алоя немецкий ино мақсад ҳамеш немецкию новшаҳра 1 метраш 55 сомон ҳамин 1 метри новшаҳра бо инҷа элементош мана воронка ҳастай 65 сомон турбеш ҳастай 59 сомон хамуте ки турбая меқапад 30 сомонай хоб наконечник дорад ай ану поён ба сливайку наконечникай 70 сомония 70 сомон ани кронштейное ки ман ани новшаҳрая меқапад 24 сомона як донеш ани соединитель жолобай мисалан 45 сомонай соединитель жолоб тамом мақсад ки инҷа ба се намуд ҳамин новшаҳрҳо мешавад на мана ин мисоли серия люксе ки дар боло қайд кардем ҳамин серия люкс мегӯянд ин қиматтар ино 10 сум дигариш фарқият дорад арзонтаранд инаш 10 сум инаш арзона инаш бо 10 сум инаш арзонтара мақсад мани рангош чанд намуд ранг дорад мана мисоли гап серия люкс фақат мана ҳамин се намуд ранг дорад мана серия премиум мана 1 2 3 4 5 намуд ранг дорад мана стандарташ мана 2 4 5 намуд ранг дорад ҳамин серия люксаш мана хеле элементҳо дорад мисоли гап 380 градус ба то мехӯрдагӣ мақсад а дигарош ино асталинош ягон теш надорад мисоли гап пешои хона полукругли то хӯрдагӣ мақсад мана ҳамина истифода мебаранд мана инаш 175 градуса мана инаш дигарош асталинош надорад тока мана ҳамин серия люкс дорад мана черепица 7 намуд дорем 7 намуд черепица дорем мана инош се намуде ки аввал ба истодем ино матвиян як квадрати 155 сомон анун ино матвиё 30 сол гарантӣ дорад бароси блески цветаш мисоли гап 15 сол гарантӣ дода мешавад ано глянцевиёш 125 сомон як квадраташ як листаш яку 2,45 квадрата як листаш ин стандарт ҳамеша мебиёд яку 12 ба 2 23 абрешотки ман ҳамин валнеш мисоли гап баландеш чилай бо инам 25 сол гарантӣ дорад 15 сол бароси блески цветаш гарантӣ медода метавонед ва ман инҷа ба ҳаста снегодержателои заводской ино снегодержатели заводской турбагиан ино инам ҳамчунин ҳамин любой ранги ки ҳаминҷа ба ҳаста ҳаминам дорем мақсад баъд чӣ хеле ҳисоби метрош чӣ хеле метро ин 145 145 топ тоза медорад ин ман инҷа ба замок дорад 150 мисоли гап медорад иқаиқа 145 тоза мемонад ино як донеш 240 сомона ин набор мана дута поча дута турба дадранаш да 240 сомона ва ман инҷа ба коньок дорем мана коньок ин коньоки заводскоя 213 сомона 213 сомон чанд метр буд 2 метра ин заглушка мақсад ин заглушки мана ҳамина ин як донеш 142 сомона ани жолобои оҳани металлический ино як метри ин 100 сомона держатель мана держатель жолобай мана жолоба меқабидаги держателя як дона 65 сомона воронкеш 180 сомона бо колена 110 сомона угл 90 градуса 180 сомония турбош чӣ хеле турбошам ин метраш 100 сомона 3 метра мешавад иноям турбо ино стандарт ҳамеш 3 метра мебиёд турбошам 100 сомона
баъд анӯ держатели турбая держателя 65 сомонай. Не мақсад анӯ держател мани турбаи қибдагиайку держател жолбам 65 сомон, держател турбаям 65 сомонай. агар номерои метавонед ки дар тамос мисоли гап бо рақамҳои 555 58 04 58 ба муроҷиат намояд. Мисол тамоми ҷумҳурии Тоҷикистон метавонем дастрас кунем. дастафкешам ҳаракат мекунем ки мақсад дастафкешам кунем. раҳмат калом. саломат бошед. ина дӯстони азиз, навори имрӯзаи мо ҳамин чизо буд. нархҳои ягон чи дар кор боша ба комментаре нависед. ҳама вақт ай мо ҳаракат, Аллоҳ баракат. аз шумо боша якта лайк. дӯстони азиз, саломат бошед.